ассалому алейкум, бародарон, хоҳарон ва подписчикони муҳтарам. Умедворам ки сиҳату саломатен. Дар куҷое бошед, тансиҳати хонаободӣ шумода ман мехоҳам. Бародарон ва хоҳарон, шумо чӣ хеле ки хитона медонед ки рубл бисёр дар тарафҳои Тоҷикистон арзон шудагӣ. Мехоҳам ки пока билет нахарен. Касе ки дар Россия, дар обши дар Екатеринбург, дар Москва, касоне ки аст, пока в данный момент билет нахаред ки курс бисёр кам шудагӣ. 500 рубле агар роӣ мекунед, дар инҷо 48 сомонӣ мешавад. Ба ҳамин хотир имада бисёр невыгодный. Камтарак мекунем стоп. Касоне ки ҳами Тоҷикистон да астай, марамат 75 сомонӣ да билет бихара. Касе ки дар Москва ва Екатеринбург астай, лучше роӣ накунед ки ҳами 500 рубле роӣ мекунед, 48 сомонӣ мешавад в данный момент. Агар касе ки дар Душанбе аст, бо мегӯям ки метавонед билет харидан бигиред. ҳами 500 рубле дар инҷо 75 сомонӣ мешавад. ҳами хел хоҳиш кардам ки бигӯм ин ҳами метавонед пока роӣ накунед. Касе ки дар Москва астай, касе ки дар Тоҷикистон аст, марамат чанд қай бифорат бигиред. Худоҳофиз. Дар куҷое бошед, панотон ба худо, барори кор. Берегите себя и берегите родные, дорогие братья и сестры. Ассаламу алейкум.